дар натиҷаи амалҳои нобаҷои ин ҳизб ман ҳамчун яке аз шаҳрвандони тоҷикистон зарарҳои бисёре дидам ва заҳри онро чашидам. яке аз онҳо он буд ки бародари азизи худ ҷобиров нусратулло ки бевосита корманди ҳифзи ҳуқуқ буданд, ҳангоми адои вазифаи хизматӣ дар минтақаи рашт аз тарафи тарафдорони ҳамин ҳизб разилона ба қатл расонида шуд. ва мин баъд боз амалҳои дигаре ки аз дасти онҳо дидам, ман соли 1995 шабона ба хонаи ман ворид гардида маро маҷбур карданд ки аз ҳамон орде ки барои мардум аз тарафи ҳукумат дода шуда буд ба мо 50 лимча оварда дар сафедчашма гуфтани ҷо медиҳӣ. вале ман гуфтам ки ман ин корро карда наметавонам ва бо ин мақсад манро ба болои деҳа бурда хостанд ки нобуд созанд ва белро ба дастам доданд ва худам чуқуриро кандам, барои қабри худатро кан гуфтанд, кандам ва ҳангоме ки онҳо аз масофаи дуртар истода ба ман тир холӣ карданд, ман худро ба даруни ҳамон чуқурӣ партофтам ва хушбахтона ман осебе надида будам ва баъди чанд лаҳза хеста боз ба хона баргаштам.